Номае аз як модари муҳтарама аст. Иншоалло до охир мехонем, вақтам расидааст. Ассалому алайкум, домуллоҷон. Ман модари се фарзанд, дар шаҳри Москва 6 сол бо шавҳарам зиндагӣ дорам. Дар зиндагӣ маро бисёр дашномҳои қабеҳ мекунад, ҳатто маро чунон лату кӯб мекунад, сару рӯям сиёҳ мешавад. Фақат дашноми мекардагиаш дар даҳони очат фалон кунам мегӯяд. Ба ҳар як кор маро хонаҳаром қасам медиҳад, мегӯяд, қасам медиҳад. Мегӯям, гунаҳгор мешавӣ, мегӯяд, мон ман гунаҳгор шавам. Дар ин моҳи муборак қаҳр кардааст, бо ман гап намезанад. Домуллоҷон, ҳар рӯз оби дида мерезам, фақат ин дарди диламро дар болои ҷои намоз бо Худо мегӯям. Охир 20 сол шуд зиндагӣ амонро. Хоб, илтимосаш мекунам, рав зан гир, мегӯяд, ту бо сағираҳоят дар бади ман задед. Домуллоҷон, аз ҳаёт сер шудам. Ба хотири Аллоҳ, зиндагиам ҳалол бошад ё ҳаром? Хоҳиш мекунам, ин мактуби маро дар байни мардум хонед, то ин ки ибрати дигарон шавад. Ман медонам, ки ҳастанд ба мисли ман модароне, ки бо чунин азоб гирифторанд. Бигӯед, бо ин хел шавҳари аз Худо бехабар чӣ кор кунам? Ба хотири фарзандҳоям тоқат дорам. Домуллоҷон, дар ҳаққи ин шавҳари беимони ман дуо кунед, то ин ки Худованд ҳидояташ кунад. Худованд шуморо дар ҳифзу амонаш нигаҳ дорад. Омин ё раббалоламин. Саломат бошед, модари муҳтарама. Акнун бубинед, ки баъзе аз модарҳо ва баъзе аз занҳои мусалмон дар чӣ ҳолат қарор доранд. Баъзе аз шавҳарҳои золим, баъзе аз шавҳарҳое, ки ба қадри неъматҳои Худо намерасанд. Ин модарро бубин, ки як дарси бузурге барои мо дод. Гуфт, фақат дарди дилма ба Худо мегӯм, фақат дар болои ҷои намоз ба оби дида дарди дилма ба Худо мегӯм. Инам бояд барои мо дарс бошад, ки мо дарди дил ба Худо дошта бошем, дар пеши ҳар кас шикоят накунем. Барои он бародаре ё ин ки он шахсияте, ки яъне ки чунин зулм дорад дар ҳаққи ин бандаи Худо, ин модари муҳтарама, ман фақат ду ҳадиса мехонам, уша ҳаволаша ба Худо мекунем. Пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки хайрукум хайрукум лиаҳлиҳи ва ана хайрукум лиаҳли. Гуфтанд, беҳтарини шумо ҳамун шахсияте ҳаст, ки ба аҳлаш беҳтар аст, ба аҳлаш хушмуносибат аст, хушмуомила ҳаст, рафтори хуб дорад. Ман ки беҳтарини шумо ҳастам, ба аҳлам хушмуомилаву беҳтар ҳастам. Пайғамбари бузургвор, яъне беҳтарин бандаи Худо ҳамун шахсияте аст, ки ба аҳлу байташ муносибату муомилаи хуб дорад, золим нест, ҷабр надорад. Ва шахсияте аз пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам пурсиданд, ки мо ҳаққу завҷати аҳадина алайҳ. Гуфтанд, ҳаққи ҳамсарҳо, яъне занҳои як кадоми мо дар болои мо чӣ ҳаст? Оё зан дар болои мард чӣ ҳақ дорад? Пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки ан тутъимаҳа ида таимта ва таксуҳа ида ктасайта ав иктасабта ва ла тазриби лваҷҳа ва ла туқаббиҳ ва ла таҳҷур илла фи байти. Ҷаноб пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки ҳаққи зан дар болои шумо ҳамин аст, ки ҳар вақтҳо ки таом мехӯред, бояд ӯро таом бихӯронед. Нафақаи аҳлу байт, нафақаи зану фарзанд дар болои шавҳар воҷиб аст. Ин амри Худо ҳаст. Зана бояд мард, яъне нафақаи чӣ хӯрданаш боша, чӣ пӯшиданаш боша, чӣ нафақаи ҳамхобагиш боша, бояд таъмин кунад. Ин воҷиб аст. Ҳар вақте таом мехӯред, гуфтанд ҷаноби пайғамбар, таом бихӯронед. Ҳар вақте барои худат либос мегирӣ, бояд ба ҳамсартам либос бигирӣ ва ям либос пӯшонӣ. Вала тазриби лваҷҳа, бояд ки дар чеҳраи зан назанӣ. Чӣ навъе ки ин модари муҳтарама гуфтааст, ки аз ҷониби ин золим сар ба рӯи ман сиёҳ мешавад. Вақте ки зана задӣ, ӯ ҳам задани бераҳмонаву задани золимона набошад, задани барои адаб боша, барои сиёсат боша, дар чеҳраш назанӣ. Ҷаноб пайғамбартан, вала туқаббиҳ, бояд ки гапи қабиҳ, сухани дағал барош нагӯй. Ин аве ки яъне наъузан биллоҳ дар даҳон дашном кардан, аксари аз фиқҳҳо гуфтанд дашноми дар даҳон куфр аст. Аз гардан боло касе бигӯяд наъузан биллоҳ дар даҳонат фалон кунам, дар чашмат, дар бинит, дар гӯшо, инҳоро аксари аз фиқҳҳо куфр гуфтанд. Инсон кофир мешавад наъузан биллоҳ. Чӣ бадбахтӣ ҳаст? Дар сурате ки падару модари вай зан ба ту ҳам падару модарат мешавад. Хусру хуштоман падару модари абадӣ ҳастанд. Як инсон занаш агар бандагӣ кунад, хуштоманша гирифта наметавонад, вай ҳукми модарша дорад. Вала таҳҷур илла фи байти. Эй ноҷавон марде ки қаҳрӣ кард, нахо мард ба зани худаш қаҳрӣ бошад. Ай шахсияте ки қаҳрӣ карда, ҷаноб пайғамбар гуфтанд ки бояд аз занҳо ту ҷудогӣ накунӣ, қаҳрӣ набестӣ, магар ҳамун ҳолату муддате ки касали занона мешавад. Ҳамурам ҷудогие ки ҷога ҷудо не, ба ӯ наздикӣ наку, ҳамхобагӣ наку, алоқаи ҷинсӣ наку, да канораш бош, да бараш бош, да оғӯшат бигираш. Зан шахсияте ки ҳамаша паси сар кардааст, тура ихтиёр кардагӣ аст, аз падар ӯ гардондааст, аз модар ӯ гардондааст, ба ҳамин ҳаёти пур аз ранҷу мушаққати ту таслим шудааст. 20 сол шуд, мега ман ранҷу азоб кашида истодам. Чӣ бадбахтӣ ҳаст? Бародари азиз бузургвор, хоҳари ману шуморо, аппаи ману шуморо чунин кунанд, чӣ ҳолат ба боломона меояд? Шахсияте ки имрӯз зана зулм мекунӣ, мезанӣ, ҷабрш мекунӣ, агар хоҳарта чунин кунанд, чӣ қадар сахтат мерасад? Ҳамон хоҳар як шахсият аст, ҳамон аппа як шахсият аст, ҳамон фарзанди як шахсият аст. Ман рӯзҳои гузашта гуфтам, ин мардум духтарҳошо дар кӯча намонданд ки яъне ба шуморо бутиянд ки як бесоҳиб мондааст. Ин мардум, ин хусуру хуштоман моро бовар мекунанд ки ҳамчун фарзанд қабул мекунанд, духтарошона ҳамчун амонат метиҳанд. Ҳатто ривоят аз пайғамбари бузургвор гуфтанд, инҳо амонатҳои худо ҳастанд дар шумо. Ай модари муҳтарама, иншоаллоҳ аз худо умед дорам ки ба зудӣ аз ҷабру зулми ин шавҳари золимат халос мешавӣ. Иншоаллоҳ аз худо умед, худованд ибтидо аввалаш ки ҳидоят кунад, баъд аз он агар қобили ҳидоят набошад, худованд саришташ кунад, тезтар аз ҷабру зулми ин халос шавӣ. Иншоаллоҳ агарчи имрӯз дар дунё аз ин шавҳарҳои золим ранҷу ситам бинед шумо хоҳарҳои муҳтарама, иншоаллоҳ дар ҷаннат роҳату истироҳат мекунед. Иншоаллоҳ ин шавҳарҳо, ин золимҳо дар назди худованд ҷавоби сахте дорад. Иттақу даъвата алмазлум фаиннаҳу мустаҷобатун. Ҷаноб пайғамбар мегӯяд аз дуои мазлум чӣ қадар бутарсе ки дуои мазлум ба даргаҳи худованд иҷобат мешавад, қабул мешавад. Ҳазар кун зи оҳи дарунҳои реш ки оҳе ҷаҳоне ба ҳам барзанад. Аз оҳи дилшикастаҳо ҳазар кун, мегӯяд ки оҳи онҳо дунёро чапа мекунад. رب العالمین میگه و بعزتی و جلالی یا مظلوم لانصرنک ولو بعد حین. قسم به عزت و جلالم ای مظلوم، بعد از یک مدت اگرچه بعد از دنیا هم باشد، تو را در تار سر این ظالم غالب میگردانم، نصرت و پیروزت میگردانم. چراغ ظلم ظالم تا دم محشر نمیسوزد، اگر سوزد شب سوزد، شب دیگر نمیسوزد. برادر عزیز بزرگوار، کدومت اگر در همین حالت ظلم و جبر، چی در زن تو باشه، چی در فرزندها تو باشه، یا اینکه چی در دادرها تو باشه، بعضی برادرها میان از اکاهاشو شکایت میکنن، از این میگه حضرت اکم آورده است، بسیار جبر میکنه، بسیار ظلم میکنه. از خدا بترسی از ظلم کردن. رب العالمین در حدیث قدسی میگه انی حرمت ظلم علی نفسی و جعلته بینکم محرما فلا تظالموا. میگه من ظلم کاری به نفسی خودم حرام گرداندم. ببین خداوند یگان کسی ما را ظلم نکرده است و در بین شما هم ظلم کردن حرام است. خداوند میگه به همدیگر ظلم نکنی، به همدیگر ظلم نداشته باشی.